давоми сафари дуюми саргузашти ҳотами той. дар ин вақт девон гуфтанд: эй бузург, аз қабили ин чандин одамизодро бурдем, лек ҳеҷ кадоми эшон илоҷ натавонист кардан ва муҷиби маломату иҳонати моён шуданд. боз калони девон гуфт: агар кирдори бади шумоён ба самъи шоҳ расад, шумоёнро бо зану авлод қатл хоҳад фармуд. охируламр гуфтаи сарҳанги худҳоро қабул карда, ҳотамро раҳо намуданд. ҳотам аз чанги онҳо халос шуда роҳ мерафт ва мегуфт: дар ин нақбу дар ин роҳ ин ҳама балоҳо будааст, ки духтари бозаргон толибонро дар ин ҷо фиристода нобуду ҳалок мекардааст. ҳотам пештар рафта буд, ки аз макони дигари девони дигар расида, ҳотамро гирифтанд ва дар пеши раиси худҳо бурданд. ҳотам дид, ки раиси девон ғамнок нишастааст, пурсид: эй бузург, сабаби ғаму изтиробашон дар чист? раиси девон гуфт: эй одамизод, зан озори чашм дорад, ҳарчанд ки илоҷ мекунам, дуруст намешавад. ҳотам гуфт: ба ман нишон деҳ. раиси девон ҳотамро дар пеши зани худ даровард ва гуфт: инак ин аст зани ман. ҳотам дид, ки як зане қад ба монанди манору даҳон ба монанди ғор ва дастҳо ба мисли чанору рӯй ба монанди деги сияҳ дар шаби тор. дар дил мегуфт: аҷаб зани соҳибҷамоле будааст. пас гуфт: эй бузург, ба ман аҳду паймон кунӣ ва маро ба ҷой ва макони шоҳии худ бирасонӣ. илоҷи озори чашми ин занро хоҳам кард ва ило аз ин дард махлас нахоҳад ёфт. дев гуфт: эй барно, дар ин боб савганди ҳазрати сулаймон ёд хоҳам кард ва туро дар пеши шоҳи худам хоҳам расонид. ин бигуфта савганди муҳри сулаймон бар забон ҷорӣ кард. дар ҳол ҳотам муҳраи паризодро аз ҷайби худ гирифт ва ба об соида ба чашми зани дев молид. дар ҳол омоси чашмаш гашта ва аз дарди он халос шуд ва ин табобати ҳотамро раиси девон дида мутаҳҳир шуд ва гуфт: эй барно, мисли ту доно ва ҳозиқ дар миёни одамиён ва париён нахоҳад буд. ходимонро фармуд чандин қисм таом оварда дар пеши ҳотам гузоштанд. ҳотам аз он таомҳо хӯрда фароғати тамом ҳосил кард. баъд аз чанд рӯз гуфт: эй сарҳанги девон, чашми занат сиҳати комил ёфта, лек чаро ба ваъдаи худ вафо намекунӣ ва маро ба хизмати шоҳи худ намерасонӣ ва он шоҳ чӣ ном дорад? сарҳанги девон гуфт: номи ӯ фурқосшоҳ аст. ва дар ҳол аз ҷои худ бархост ва бо ҳамроҳии ҳотам равона шуд ва баъд аз чанд муддат ба дарборгоҳи фурқосшоҳ расид. посбонон рафта гуфтанд, ки эй шоҳ, раиси фалон мавзеъ одамизедро овардааст. шоҳ гуфт: раисро биёред. дар ҳол хоҷибон омада раисро дар назди шоҳ бурданд. раис гуфт: эй шоҳ, одамизоде ба дасти ман афтода, бисёр доно ва ҳаким. бандаро зане буд ва он зан муддати мадиде озори чашм дошт. ҳарчанд илоҷ мекардам, сиҳат намешуд ва ин одамизод чашми он занро ба муолиҷа сиҳат кард. билохир ӯро ба хизмати шоҳ овардам. аз ин гуфтори раис шоҳ хурсанд шуда фармуд: эй хазинадорон, ба ин раис хилъати шоҳона бидиҳед.
хазинадорон ҳамчунон карданд ва боз гуфт: эй мулозимон, одамизодро дар назди ман биёред. дарҳол ҳотамро дар пеши шоҳ оварданд. ҳотам аз дари боргоҳ даромада дид, ки деви бузурге бар болои тахти мурасса нишаста, ба чапу рости он тахт девони бузург нишастаанд. дарҳол шоҳи девон ҳотамро дар назди худ бинишонд ва гуфт: эй одамизод, муддатест ки таом бар ман ҳазм намешавад ва шиками ман ҳамеша дард дорад. ин дарди маро муолиҷа кунӣ, туро меҳрубониҳо намоем ва аз моли дунё мустағнӣ гардонам. ҳотам гуфт: эй шоҳ, дар таом хӯрдан нишинӣ чӣ миқдор навкарони ту ҳозир мешаванд? шоҳ гуфт: ҳамаи онҳо ҳозир мешаванд. ҳотам гуфт: мулозимонро фармо таом биёранд. мулозимон дарҳол чанд хон таом оварда дар назди шоҳ гузоштанд. шоҳ хост ки даст дароз карда аз он таомҳо бихӯрад. лекин ҳотам гуфт: эй шоҳ, соате сабр кун. эй ҳоҷибон, як хон таомро сарпӯш бардоред. мулозимон ҳамчунон карданд. чашми хосу ом барафтод. ҳотам боз гуфт: болои ӯро пӯшонед. ҳоҷибон ҳамчунин карданд. соате бигзашт. боз фармуд ки сарпӯши ҳамаи он табақҳоро бардоранд. мулозимон дарҳол сарпӯш аз он табақҳо бардоштанд. шоҳ ва ҳамаи аркони давлатии ӯ назар карда диданд, ки ҳамаи таоми он табақ кирм шуда, дигари он таомҳо чунин не. шоҳ ва девон ҳайрон бимонданд. шоҳ гуфт: эй ҳотам, ин чӣ сир аст, ки таоми хони аввал кирм шуда, таоми хонҳои дигар инчунин не? шоҳ аз аркони давлат пурсид, ки дар назари шумоён чӣ гуна менамояд? аркони давлат гуфтанд: чунон ки дар назари шумо менамояд, дар назари моён низ чунин менамояд ва ҳама дар тааҷҷуб ҳастем. ҳотам гуфт: сабаби кирм шудани ин таом афтодани назари халқон аст. ва гуфт: эй шоҳ, агар хоҳӣ, ки ин заҳмат аз ишками ту дур шавад, бояд ки таом дар хилват хӯрӣ ва ё бо навкарон ҳамроҳу баробар хӯрӣ ва аз ин ранҷу аз ин заҳмат халосӣ хоҳӣ ёфт ва ило не. ва ҳотам ба ҷои об арақи бодиём фармуд. шоҳ ҳамаи гуфтаҳои ӯро ба ҷо оварда сиҳати тамом ёфт ва гуфт: эй одамизод, талаб аз ман ҳар чӣ металабӣ. ҳотам гуфт: эй шоҳ, чанд аз бародарони мо дар банди шумо буданд, бояд ки ҳамаи онҳоро аз қайд халос диҳӣ. дарҳол шоҳ фармуд, ки ҳамаи он одамизодонро биёранд. мулозимон рафта ҳамаи онҳоро оварданд. ҳотам дид, ки ҳамаи эшон ба монанди фонуси хаёл шудаанд, гуфт: эй бародарон, ба кадом сабаб дар ин ҷоҳо омадед ва дар қайди инҳо гирифтор шудед? ҳама гуфтанд: сабаб духтари ҳориси бозаргон. боз ҳотам гуфт: алҳол ҳама ба ватани худҳо меравед? ҳама гуфтанд: кошки. якчанд рӯз ҳамаи онҳоро дар он ҷо нигоҳ дошта хуб парво кунонид. баъд аз чанд рӯз пораи зар ба эшон дода фармуд, ки ҳеҷ деверо ба инҳо коре набошад. шоҳ гуфт: киро ҳадди он аст, ки ба инҳо назари бад кунад, бигзор, ки ба фароғати тамом ба ватани худҳо бираванд. боз подшоҳ гуфт: эй меҳтари инс, як муҳими дигаре дорам, бояд ки ӯро ҳам осон созӣ. ҳотам гуфт: кадом аст? шоҳ гуфт: духтаре дорам дар паси пардаи исмат
муддати мадидест ки ба дарде мубтало шуда, ҳоли ӯ рӯз ба рӯз бадтар хоҳад шуд. ҳотам гуфт: ӯро ҳам илоҷ хоҳам кард. шоҳ аз ҷои худ бархост ва дасти ҳотамро гирифта ба ҳарами хеш бурд ва духтарро ба ӯ нишон дод. ҳотам дид ки аҷаб духтари моҳрӯй, қад ба монанди манору даҳон ба монанди ғор, дастҳо ба монанди чинор ва пӯсти бадани он чун пӯсти хар ва миёни ду ронаш ҳамчун дарвозаи шаҳр, ва бо ин хубиву нозукӣ омоси баданаш зур гаштааст. дарҳол ҳотам гуфт: обе биёред ва пораи қанди сиёҳам. дарҳол оварданд. муҳраро аз ҷайби худ бароварда ба об соида ва бо қанди сиёҳ ҳамроҳ карда ба дасти духтар дод. духтар ҳамаи он шарбатро то охир даркашид. баъд аз соате аз ҷониби поён даруни он рафтан гирифт. то ба вақти шом ҳамаи ахлоду ғубор аз даруни он берун шуда, хосияти муҳра асар карда, ранги рӯяш кушода шуд, иштиҳояш ғолиб омадан гирифт. шоҳ рӯй ба ҷониби ҳотам карда гуфт: офарин бод бар доногию ҳакимии ту, ки духтар аз ҳамаи заҳматҳо ва дардҳо халосӣ ёфт. акнун дар ин ҷо будани ту лозим аст ва туро аз ин ҷо нахоҳем гузошт ва ҳар чӣ муроди дили ту бошад, ба он хоҳем расонид. ҳотам гуфт: эй шоҳ, дар ин ҷо будани ман аз тасаввур берун аст. дар ин боб омилони рӯзгор чанд байте низ гуфтаанд: кунад ҳамҷинс бо ҳамҷинс парвоз, кабутар бо кабутар боз ба боз. ки шеру гӯсфанд оянд бо як ҷой, куҷо гӯянд ба якдигар басе роз. маро мондан дар ин ҷо кай бишояд, ба инсон суҳбати девон нашояд. ба коре омадам дидам ҳақиқат, ки кори мушкилам акнун барояд. алқисса ҳотам гуфт: эй шоҳ, ба коре омада будам ва ҳақиқати он бар ман маълум гашт. акнун бояд ки каминаро рухсат фармоянд. фурқосшоҳ фармуд: эй хазинадорон, дари хазинаро кушода, зару ҷавоҳири бисёре ба ин одамизод бидиҳед. дарҳол хазинадорон зари сурху ҷавоҳир ва алмоспораи бисёр оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам гуфт: эй шоҳ, ман ин ҳама ҷавоҳир ва алмоспораи беқиёсро чӣ гуна хоҳам бурд? ҳамон замон шоҳ фармуд ки чанде аз мулозимон ин ҳама зару ҷавоҳирҳоро бо ҳотам бардошта то ба қарибии шаҳри эшон бирасонанд ва худҳо бозгардед. аз сиҳат ва саломатии ӯ хат биёред, то ки хотирҷамъӣ ҳосил ояд. мулозимони девҳо дарҳол ҳотамро бо он зарҳову ҷавоҳирҳо бардошта наздики даҳони он ғор расониданд. мулозимони духтари ҳорис бошад, омада гоҳо аз сари он нақб хабар мегирифтанд. иттифоқо ҳамон рӯз мулозимони духтар омада буданд ва дар ин вақт ҳотам бо девон аз сари нақб берун шуд. мулозимон девонро дида дар гурез шуданд. ҳотам фарёд кард ва гуфт: эй мулозимон, нагурезед, ман ҳамон касам, ки барои хабар гирифтан дар ин нақб рафта будам. акнун хабар аз ин нақб гирифта омадаам. шумоён натарсед ва дар назди ман биёед. мулозимон гашта дар пеши ҳотам омаданд ва ӯ ҳамаи он ҷавоҳиру зарҳоро ба мулозимони духтар супорид. қаламу давод аз киссаи худ бароварда, сиҳату саломатии худро навишта ба дасти девон дод. девон аз он ҷо бозгашта ба мулозимати фурқосшоҳ равона шуданд. ҳотам
бо мулозимон ҳамаи он ҷавоҳиру зарҳоро гирифта дар корвонсаро омада қарор гирифт. мулозимон ба хизмати духтар рафта гуфтанд: эй барнои олам, он ҷавоне ки ба шумо шарт карда дар ин нақб рафта буд, имрӯз бо девони бадҳайбат ва зару ҷавоҳири бисёре омада дар корвонсаро нишастааст. ва он девонро рухсат карда ба тарафи макони эшон фиристод ва ҳамаи он зару ҷавоҳирҳоро ба он ҷавони бозаргон бахшид. дар ҳол духтар гуфт: эй ходимон, рафта он одамро биёред. мулозимон ҳотамро бо он ҷавони бозаргон дар пеши духтар оварданд. ҳотам ҳамаи саргузашти худро бо аҳволоти даруни он ғор як як дар пеши он духтар баён намуд. духтар гуфт: эй ҷавон, боракалло бар ҳиммату шуҷоати ту. ҳотам гуфт: эй малика, акнун саволи дуюмро баргӯй ва ман ба талаби ӯ биравам, ки вақт надорам. духтар гуфт: эй ҳотам, саволи дуюм ин ки ҳар шаби ҷумъа овозе ба гӯши ман мерасад, ки оҳ, коре ки муҷиби сарфарозии ман дар он буд, накардам. эй ҳотам, бояд ки аз ҳақиқати ин гуфтори сӯз маро огоҳ гардонӣ. гӯяндаи ин сухан кист ва надомати ӯ аз чист? ҳотам гуфт: эй моҳи тобон, аз ҳақиқати ин гуфтор хабар хоҳам овард. инак рафтам. ин гуфта аз дари қасри он духтар берун шуд ва бозаргонро дар корвонсаро оварда гузошт ва рӯй ба бераҳаи биёбон карда ҳамчун бод мерафт.